Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги навбатии мо, яъне ба влоги Фирӯзас влог. Имрӯза влогро бо ҳамин сафарам оғоз намудам. Дӯстони азиз, ман бо ҳамроҳии оилаамон ба шаҳри бостонии Ҳисор сафар карда будем. Мо аз он сабабе ки зуд ба ин ҷо меоем, беҳад дӯст медорем табиати Ҳисорро, дар лаби дарё нишаста, бо ҳамроҳии оила хӯрок хӯрда ва суҳбатҳои гарму хуби худро карда. Инчунин дӯстони азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, дар ҳамин ҷо мурғро беҳад нағз мепазанд. Дар шаҳри Ҳисор мо зуд ба ин ҷо меоем, бо ҳамроҳии оилаамон менишинем дар лаби дарё. Дӯстони азиз, инчунин ҳавош ҳам беҳад нағз аст, соя, салқин. Ман зуд мехоҳам ки аз ҳамин шаҳр баромада ба чунин ҷойҳо равам, аз он сабабе ки мо дар шаҳр кору фаъолият ва зиндагӣ мекунем. Аз ҳамин сабаб ҳам бештар барои ором кардани асабҳои худ, барои яъне ки таби худро болида кардан мехоҳем ки ба чунин ҷойҳо равем, нишинем. Ва ҳар он вақте ки ба шумо мегуфтам, дӯстони азиз, ман беҳад дӯст медорам дар деҳот зиндагӣ карданро. Дар он ҷо боду ҳаво тоза аст ва инчунин одамони хуб ҳастанд. Ва боз дӯстони азиз, як чизи хуб дорад ки дар ин ҷо одам камтар аст. Ҳамин тавр дӯстони азиз, ман бисёр видео карда натавонистам ба шумо ҳамаи ҳамон ҷойҳое ки мо рафтем нишон бидиҳам, аммо танҳо мехостам бигӯям ки мо вақти хеле ҳам хуб доштем ҳамроҳии оилаамон ва ният дорам ки, умед дорам ки боз ба ин ҷо зуд оем. Яъне ки гуфтаанд ки яъне ки бо ҳамон оила нишастан суҳбат кардан ин ғанимат аст. Ва аз ҳамин сабаб ҳам мо ҳаракат мекунем ки ҳарчанд ки банд ҳам набошем, ҳаракат кунем ки вақти худро бо оилаи худ гузаронем.